бародароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва нияти гузаштан аз сарҳадро доред, ба шумо як бародари тоҷикро тавсиҳа медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед, шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. худи он бародар дар метрои Котельники қарор дорад ва шахсоне ки аз ин метро дуртаранд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва худи онҳо шуморо аз ҷои даркориятон гирифта мебаранд. ва инчунин аз номи канали мо, яъне юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунед, ба шумо низ тахфифҳо карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей. барномаи нав ҷавоби саволое ки дар комментария пешкаш кардаги будем. Фанат виб нависай, ака аблава кай тамом мешавад? аввалан узри зиёд ки бор дар доираи ами аблава гап задестем. ами ахирон барнома дар мавзӯи аблава мешавад, барое ки аблавахчан гӯш десед дигар савол натиҳан беҳад бисёр дар бораи аблава мавзӯъ кардагем, видео кардагем. амҷада бо дар бораи ба анҷом расидани аблава чандин саволот додагиянд. аблава 27 ноябри ин ами моҳда буд мешавад. хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, 27 ноябрда аллакай призивки тирамоҳӣ ба анҷом мерасад, тамом мешавад. шараф нависай, саломат бошӣ бародар. абдурозиқ раҳмонов нависай, ака ами аблава конкрет наша гап зан, кай тамом мешавад? аллакай ҷавоб додем дорам. исмоил нависай, акай сорвон чанд бор навиштем, ҷавоб надодем. як одама чӣ хел кинем биёвем дар душанбе ҳай? хай дар душанбе боша роз кунамитиш муроҷиат мекунӣ ягон мақомода, баъдан одама миёванд. атагар пеш худто одама ёфта наметавонӣ бародар. тай мазор нависай, ман мехоҳам шумо қатъишинос шавам. бория нависай, ти ягон каса защищат карда метавонӣ? мо шуморо худованд защищат кунад, худованд нигаҳбон бошад мо шуморо. шамил нависай, салом ака, ман хизмат кардам, военни билет гум кардам, вастанавид мешавад? пешакӣ раҳмат. ба военкомати ҳамун ноҳиятон меравед, саг навариза пешкаш мекунӣ барои аз нав барқарор кардани ҳуҷҷати ҳарбӣ, яъне ки билети ҳарбӣ. оли шавай нависай, салом алейкум ака, ҳами гражданини россияро дар тоҷикистон қапан депорт мекунанд, лекин тоҷикай гражданини россия. чхеле ки мо шумо ба федератсияи россия сафар мекунем, дар уҷа худмона ба қайд мемонем, документ мекунем, ҳамин хеле ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ранги федератсияи россия шумо патент наместоред, а так омадаем худона дар қайд мемонем, яъне ки пропискада мемонем. без лишних слов нависай, салом алейкум, ман донистан мехоҳам ки дар тоҷикистон беправа метавонӣ мотосикл нем монанди мотосикл, уро мопед мегӯянд, мотораш 49 куб, максимални скоросташ 80 меравад. 49 куб не бародар, 14 куб мешавад. 14 кубда аллакай ту права мегирӣ категорияи А, яъне ки айрӯи 60 боло рафтан ту даҷа 80 қайд карда ба воситаи права аллакай туро ҳай мекунӣ. саид саидзода нависай, сормон илтимос як савол доштам. одаме ки дар одноклассники як шахси дигара унижат карда сайтҳо барорад, фотошоп карда, дар таги фотошоп номеротамона илтимос чӣ ҷавоб медиҳад? илтимос амира ҷавоб медоде. мутобиқи моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. яъне дар моддаи 144 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон омадагиае ки ғайриқонунӣ ҷамъ ва паҳн кардани маълумот оид ба ҳаёти шахсии дигар. мурад нависай, салом алейкум акаи сорвон, саволи мада ҷавоб те. зан ҷудо шуда бошад ай шавҳараш, хона ё пул метавонад гира вақте бача надошта бошад. вақте ки фарзанд надошта бошад хача маскун карда наметавонад, танҳо барои молу мулк метавонад даъво бикунад, барое ки дар кодекси оиларам ва дар конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон омадагие ки дар вақти бекор кардани акти никоҳ зану шавҳар баробар ҳуқуқанд, яъне ки баробар ба ҳардуш молу мулк ҷудо карда мешавад. алибаба нависай, дар мавриде ки синфи 11-ро тамом кардиянд 3 нафар аттестатшона надодиянд ай ҳамон мактаб ва во ба федератсияи россия сафар кардиянд, мехоҳанд аттестатшона бигиранд. ҳамура шумо метавонед бародаро ба вазорати маориф муроҷиат бикунед ва аттестати худтона бигиред. баха нависай, анамҷаша дурӯғ гуфтӣ, зурат барасад 10 зан бигир иҷозатай. бародарои азиз, мо қонуное ки гап мезанем, қонунҳои конститутсияро гап мезанем. мо ай доираи ислом дар иҷа гап назадем ки бигем ислом иҷозат надодаи 10 зан гирифтана. айрӯи ислом ҳозиру бираса ҳама чанд тайп метавонӣ гирифтан ба шарте ки ҳамаша як хел нигоҳ мекунӣ, не ки дар қонуни давлат, дар қонуни
конституция ҳамин чиз маъна дар кодекси ҷиноятиам омадагия, дар конституция омадагия ки бисёрникоҳӣ маъна. Фирдавс нависад: салом алейкум ака, ҳамин савола дар киҷо нависем? Киҷо хондисти савол доштем. ин ҳамин ҷое ки ҳозир худат нависӣ, ман ҳаминҷа хондистам. дар ҳаминҷа метавонӣ саволтро бинависӣ. Зафар Умронов нависад: салом ака, Россия Тоҷикистон омаданиам ба мошин дар номи худам. Соли барориши мошин 1998 Opel Astra. Ман худам гражданин Тоҷикистоном, границада мемонам гузашта. Спасибо за внимание. Агар ҳамчун меҳмон биёӣ дохил бишай, албатта ки мумкин аст. Ва агар ту мошина вориди Тоҷикистон бугӯӣ, ман бикунам растамошка, иҷозат наметиҳад қонуни гумрук аз соли 2006 поён мошина. яъне вориди Тоҷикистон аз соли 2006 намешавад поён. Панду насиҳат нависад: ма двойной гражданским дар Россия хизмат кардагим. Тоҷикистонда мебарам? Не, албатта намебарам. Тақоб Тиҷей нависад: салом дӯстам, як савол доштам. Агар духтар 3 моҳ хурд бошад, ба шавҳар бироя ягон гап намешавад? Бо баъзе ҳолатҳое ҳастад ки қонун иҷозат метиҳад дар ҳолати ноболиғ будани духтар ба шавҳар баромаданаш. ҳолатҳое ки мисол падару модари ҳамн духтарак шароит надоранд, вазъи саломатишон бад аст ва худшон розианд ва ҳамн шахсияте ки ӯро ба занӣ мегирад уҳдаи нигоҳубин кардани ҳамун зан мебирояд ва соҳиби ҷои кор аст. дар ҳамин ҳолатҳо ариза менависанд ба суд ва суд ҳалнома мебирорад. қонунӣ иҷозат метиҳанд ки мисол 17 соларам бошад, агар вай ба шавҳар барояд. инак ҳамин буд саволҳои имрӯзаи мо. боз иҷа чандин саволи дига доир ба аблавай. ҳай нашод аблава гап задем ки қадариш намонда 27 ноябрда аблава ба анҷом мерасад ва барномаро ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дига бошад, дар поин ҳамин видео саволтонро пешкаш бикунем. дар канали мо юрист Тиҷей подписатсия кунед. ва ҳам компанияро ки мо реклама мекунем, як бор занг бизанед, худон оиди нарх навош бохабар бошед ки дига компанияҳо чӣ қадар разн саду арзон мешаванд. ҳанои худо бошед.